устод як савол доштем. Саволи мо устод дар бораи ҳамин дар моҳи шарифи Рамазон устод ҳамсӯҳбат шудам бо духтари номаҳрам ва баъд устод дуруст аст ки марди мусалмон бо зани номусулмон яҳуд ё насронӣ издивоҷ кунад. Баъд баъзеан ҳастанд ки устод никоҳ карде мегӯянд. ин чӣ хел мешавад никоҳи инҳо? бале, масъалаи яҳуду насоро аллоҳ таоло дар сураи моида ояти 5 гуфтааст ки занҳое ки аҳли китоб ҳастанд барои шумо ҳалол гардондашон ба шарте ки муҳсанот бошанд. муҳсанот яъне занҳои пок аз зино. яъне шахси мусулмон фақат мусулмон, яҳуд, насрониро хонадор шуда метавонад. албатта шарти муҳсана дар мусулмонам ҳаст, яъне пок аз зино бошад. ва ғолиби онҳо аз зино пок нестанд, лекин аз зино покаша гирифтан накунанд. агар гирифтанӣ шавед. мо дирӯз дар ин бора ҳам васеътар гап задем. ва масъалаи гап задан дар моҳи Рамазон ва ғайри Рамазон бо зани бегона аслан нодуруст аст. ман аст. Магарам ба қадри ҳоҷат, бо мақсади чӣ? ҳамон мақсад агар никоҳ бошад, онам ба қадри ҳоҷат аз вай изофагиш мумкин. вақте ки ҳоҷат ки баромад, яъне маъқул ки кардед, хонадор мешид. маъқул ки накардед, қатъ мекунед алоқаро. дигар суҳбат намекунед. яъне ӯ гап задан то ба қадри шинохтан ки ҳамин зан чӣ қадар ақл дораду чӣ қадар дин дорад.